ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. дӯстон азиз, ҳамаи шуморо аз фурсати муносиб истифода карда бо иди саиди фитр табрик мегӯям. дуо мекунем ки худованд рӯзаю намози моро ба даргоҳаш қабул гардонад. дирӯз барои ҷиянҳо тариқи барномаи пардохт каме чизҳои идона ба шаҳри Душанбе заказ кардам. хушбахтона сари вақт бурда доданд. ҳамаи мо хуб медонем ки дар ин рӯзҳо асосан хурсандии кӯдакон ҳадду канор надорад. онҳо чӣ қадар хурсанд мешаванд аз гирифтани тӯҳфаҳо. ва хостам ки инро ба шумо ҳам гуфта гузарам. шояд дар байни шумо низ шахсоне ёфт шаванд ки мехоҳанд ки барои фарзандони худ баъзе чизҳои идона харида равон кунанд ё ин ки ба хонаҳои худ продукта харида равон кунанд. шахсоне ки аз ин услуга яъне ин программро истифода бурданианд, моро то охир ҳамроҳӣ кунед. каме пас ҳамаашро ба шумо мефаҳмонам. як чизи муҳими дигарро ногуфта намонад ки ба бисёр шаҳрҳои Тоҷикистон дастафка доранд. ба шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, Файзобод, хулоса ба ҳама шаҳрҳое ки дар рӯи экран мебинед, ба ҳама ин шаҳрҳо дастафка ҳаст. хуб дӯстон азиз, видеои моро дастгирӣ кунед, ба ёру дӯстони худ фиристед ва моро то охир ҳамроҳӣ кунед. хуб дӯстон азиз, инҷо ба Play Market дохил мешавем. дар поиски Play Market пардохт, яъне барнома ном дорад, кашлок пардохт. аз Play Market скачат карда барномаро мекушем. инҷо забонро интихоб кунед. баъдан ба номери телефонатон кодро он карда регистратсия мекунед. регистратсия ин ягон мушкилӣ надорад. акнун барои бехатарӣ ягон парол мемонем. паролро боз такроран мезанем. ин парол ҳар як боре ки ба программа медароед аз шумо мепурсад. сараввал мо бояд кашлокро пур кунем. пополнит, миқдори маблағ. инҷо номери карта, муҳлати карта, се рақами пушти картаро нависта. агар хоҳед инҷо электронии почтаро ҳам нависед ки ҳамон чекро дар электронии почта ҳам равон мекунам. аплатид. хуб биёед аввал дар бораи пул равон кардан каме маълумот диҳам, баъдан ба қисми продукта мегузарем. платёж. шумо инҷо метавонед ба номери телефон ва корти бонкӣ якчанд давлатҳо маблағ гузоред. инчунин аз ҳамин ҷо истода ҳатто пули об ва барқро ҳам дар Тоҷикистон супоридан мумкин аст, яъне бе комиссия. хуб, Таҷикистан пахш мекунем. инҷо метавонед ба ҳамаи номери телефон ва корти бонкии Тоҷикистон бе комиссия пул гузоред. хоҳед оператори симкартро аз инҷо пайдо кунед, ё ин ки метавонед дар ин боло автовибор оператор пахш карда номери телефонро нависта пул гузоред. худи барнома ба тарзи автоматикӣ, яъне оператори симкартатонро муайян мекунад. як чиз дигарро бояд қайд кард ки агар дар рӯи корти бонки Тоҷикистон, яъне корти миллӣ навишта шуда бошад, хоҳ Сипитаменбанк бошад, намедонам ягон банки дигар, инҷо номери карти ҳамон бонкиро нависта метавонед пул гузаронед. бе ягон хавотирӣ пул мегузарад. ман худам инро санҷида дидам, яъне ба Сипитаменбанк гузарондам. хуб, акнун мегузарем ба қисми заказ кардани маҳсулотҳои хӯрока, яъне продукта ба Тоҷикистон. дар боло категорияро пахш кунед. хуб, мегузарем. ба ин категория гузашта, яъне продуктҳои лозимиро пайдо карда як бор пахш мекунем. баъдан дар ин поён в корзину, яъне дар корзина равон мекунем. агар рафту ягон маҳсулотро аз инҷо пайдо накардед, метавонед дар ин тараф менюро пахш карда инҷо поискед, яъне барои зуд пайдо кардан. хуб, ҳамаи продуктҳои лозимӣ, яъне маҳсулотҳои хӯрокро интихоб карда дар корзина равон мекунем. баъдан мегузарем ба корзина. инҷо ҳамаи маҳсулотҳо бо нархҳояш нависта шудааст ва дар поён нархи умумӣ ҳам нависта шудааст. мебинем. баъдан яъне ному фамилияи получател, яъне одаме ки продуктаро қабул мекунад. пас аз он адрес, номери телефони одаме ки бояд продуктаро қабул кунад, инҷо менависем. агар чизе навистанӣ бошед, инҷо дар комментария нависед. масалан менависам адреси аниқро занг зада аз худи ҳамин номер муайян кунед. ба ҳамин монанд. баъдан купид,
закаси мо қабул шуд. Акнун дар давоми як шабонарӯз бояд ин маҳсулотҳоро бурда ба хонаи шумо дастрас кунам. Пас аз ин ба номери получател SMS меравад. Яъне кадом вақте ки продукта дар хонаи шумо дастрас гардид, аз хона ба шумо занг задан, шумо ин ки ба хона занг задантон шарт ҳам нест. Яъне метавонад ҳама одаме қабул мекарда ба ҳамон SMS силка дарояд, бинад ки шумо чӣ заказ кардед, чанд пул ба заказ кардед, ҳамаша метавонад аз ҳамон ҷо бинад. Пас аз расидани продукта ба шумо ҳам чунин SMS меояд ки яъне продукта дастрас шуд. хулоса ҳамаи инро худи система ҳал мекунад. Шумо танҳо заказ мекунед, тамом, дигар ташвиш намешавед. ҳамашро бурда мерасонам. дар охир боз хотиррасон мекунам ки тариқи ин барнома метавонед ба якчанд давлатҳои ҷаҳон ба номери телефонаш пул гузаронед, ба кортҳои банкии Тоҷикистон ба номери Тоҷикистон, инчунин маблағи об, маблағи свет, ҳаминҳоро ҳам бе комиссия метавонед аз ҳамин ҷо истода пардохт кунед. боз инчунин саҳифаи Одноклассник, ВКонтакте, Вайбер ва якчанд бозиҳоро ҳам аз тариқи ин пур кардан мумкин аст. хулоса ин буд якчанд маълумоте ки оиди ин кашалоки пардохт гуфта гузаштам. агар ин барнома ба шумо маъқул бошад, силкаи программаро дар описани видео мегузорам. ҳатман даромада скачат кунед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.